Яъне агар кадом як журналисте ба шумо савол бидиҳад, ки оё шумо бовар доред, ки замин ва осмон ва ситораҳоро Худованд офаридааст, шумо ба ин савол ҷавоб намедиҳед, не? Ба ин савол ман ҷавоб намедиҳам, вале як чизро бояд гӯям, ки Қуръон энсиклопедия нест, ки мо аз вай маълумотҳои илмиро ҷустуҷӯ кунем. Қуръон ин як қоидаҳо, маҷмӯи роҳнамоиҳое барои зиндагии инсонҳо ҳаст, яъне бале, мардуми мусулмон. Вале ҷанбаи ҷаҳонбинии Қуръон камтар аст нисбат ба ҷанбаи ахлоқиву, гирим, идораи зиндагӣ. Саволи ман чунин аст: Қуръони Каримро Аллоҳ нозил кардааст, мегӯед. Дар ҳақиқат ин Қуръон китоби Аллоҳ буданашро чӣ гуна далел оварда исбот карда метавонед? Ман ба атеистҳое, ки ба Қуръон бовар надоранд, чунин савол медиҳам: тасаввур кунед, дар назди шумо як чизе ҳаст, ки шумо ӯро дар умри ҳаёти худ надидаед, ва ман аз шумо кист он шахсе, ки аввалин маротиба ин чизро сохтааст ва тарзи истифода бурдани онро фаҳмонда додааст, гӯям, шумо чӣ гуфта ҷавоб медиҳед? Офаранда. Хеле хуб. Баъзеҳо ӯро офаранда, баъзеҳо ихтироъкунанда, баъзеҳо бошанд кор карда бароварда ва дигару дигар меноманд. Ҳамчунин ба онҳо саволи дигарро ҳам диҳед: дунё чӣ гуна офарида шудааст, гуфта пурсед. Соҳибони илм буда мегӯянд, ки дар аввал коинот як бутун, яъне як то буд. Баъдан бошад, баъди ҳодисаи таркиши калон роҳ додан, галактикаҳо, офтоб, моҳ ва сайёраи мо зиндагӣ карда истода ба вуҷуд омад. Инро мо кай донистем? 50-60 сол пеш. Лекин дар ин бора маълумот 1400 сол пеш дар Қуръон омадааст. Дар 30-юм ояти сураи Анбиё гуфта мешавад, ки оё кофирон надиданд, ки осмонҳову замин баста буданд, пас онҳоро во кардем ва ҳар чизи зиндаро аз об пайдо кардем, оё имон намеоранд? Кист ин ҳодисаи таркиши калонро 1400 сол пеш дар Қуръон зикр кардааст? Баъзеҳо ин ҳамагӣ як тасодуф аст, гуфтанашон мумкин. Хоб, майлаш, баҳс намекунам ва ман ба вай саволи навбатиро медиҳам: шакли замин чӣ гуна аст? Вай дар ҷавоб шакли замин сферик, яъне кулулак аст, мегӯянд. Ман бошам инро кай донистем, гуфта мепурсам. Вай мегӯяд, ки 100 ё 200 сол пеш, аниқтараш соли 1577, Френсис Дрейк шакли замин сферикӣ буданашро исбот кардааст, мегӯяд. Лекин 1400 сол пеш хабари ин дар Қуръон омадааст. Дар 30-юм ояти сураи Назиат ва баъд аз ин заминро ҳамвор кард, гуфта мешавад. Имрӯзҳо барои мо маълум, ки шакли замин ба мисли тӯб кулула нест, баръакс, аввал ба шакли симоӣ, яъне калимаи дахаҳа ба маънои тухми шутурмурғ ҳам мебошад. Кист 1400 сол пеш замин ба шакли симои тухммонанд буданашро дар Қуръон зикр кардааст? Баъзеҳо Муҳаммад алайҳиссалом бисёр шахси оқил буданд, мегӯянд. Хоб, баҳс намекунам ва давом медиҳам. Ба атеистҳои ба Қуръон бовар намекарда инчунин савол медиҳам: моҳ аз худ нур мебарорад ё ин ки нурро акс медиҳад? Онҳо мегӯянд, ки аввалҳо моҳ аз худ нур мебарорад, мегуфтем. Баъдан бошад, 100 ё 200 сол пеш моҳ аз худ нур намебароварданашро, балки нури офтобро аз худ акс медоданашро аниқ кардем, мегӯянд. Лекин дар китоби Қуръон бошад, дар сураи Фурқон, дар ояти 61-ум: бузургвор аст он, ки дар осмон бурҷҳоро бисохт ва дар он чароғу моҳи тобон офарид, ки инро 1400 сол пеш дар Қуръон зикр кард? Ба мо аз дарсҳои мактаб маълум аст, ки замин ва моҳ дар атрофи меҳвари худ ба ҳеҷ ҷой налағжида давр мезананд. Дар Қуръон, дар ояти 33-юми сураи Анбиё: ва ӯ он аст, ки шабу рӯзу офтобу моҳро офарид, ҳар яке дар осмоне шино мекунанд. Ба гуфтаи Қуръон, офтоб ва моҳ дар атрофи меҳвари худ давр мезадааст. Имрӯзҳо барои мо маълум, ки офтоб барои як маротиба пурра дар атрофи меҳвари худ давр зада баромаданаш 25 рӯз мегузарад, ки инро 1400 сол пеш дар Қуръон зикр кард. Имрӯзҳо бо телескопи Ҳабул аниқ карданд, ки коинот васеъ шуда рафта истодааст. Ин хабар дар Қуръон 1400 сол пеш омадааст, дар ояти 47-уми сураи Зориёт: ва мо ба қувват осмонро бино кардем, дар ҳақиқат мо барои васеъ кардани он тавоноем. Оиди гардиши даврии оби Чибо ҳам имрӯзҳо тасаввурҳои пурра ҳосил гашт. Обҳои уқёнус ва баҳрҳо буғ гашта дар осмон ба шакли абр медарояд, баъди якчанд вақти муайян бошад, гашта ба замин мефарояд. Ин ҳолат дар якчанд оятҳои Қуръон омадааст: сураи Зумар, ояти 21-ум, сураи Муъминун, ояти 18-ум, сураи Рум, ояти 24-ум, сураи Ҳиҷр, ояти 22-юм, сураи Нур, ояти 43-ум: оё надидӣ, ки Аллоҳ абрҳоро равон мекунад, сипас миёни он ҷамъ менамояд, сипас онро рӯи ҳам месозад, пас боронро мебинӣ, ки аз миёни он берун меояд. Имрӯзҳо барои мо дар мактабҳо мефаҳмонанд, ки аввалин маротиба гардиши оби табиатро соли 1587 Бернар Палисси аниқ кардааст, ҳоло он ки ин маълумот 1400 сол пеш дар Қуръон омадааст. Кӣ ҳам ба ин кор тавоно аст? Давом медиҳем. Дар бораи ҷинс доштани растаниҳо аз дарсҳои ботаникӣ медонем. Ҳайратовараш ин аст, ки ин маълумот ҳам дар сураи Тоҳа дар ояти 53 зикр шудааст. Ҳамчунин ҷамоаи Қустов аниқ намуданд, ки дар баҳр обҳои шур ва обҳои шур набуда бо ҳамдигар омехта нашуда ҷорӣ мешудааст, лекин ин ҳам дар Қуръон дар оятҳои 19-ум ва 20-уми сураи Раҳмон зикр шудааст. Ҳамчунин дар сураи Фурқон дар ояти 53-ум ҳам таъкид шудааст. Дар Қуръон дар бораи эмбриология, дар бораи тиббиёт, дар бораи генетика якчанд оятҳо буда, барои гап задани онҳо вақти маърузаамон камӣ мекунад. Кист ин қадар маълумотро 1400 сол пеш дар Қуръон овардааст? Кани гӯед, кист ӯ? Офаридгор. Бале, офаридгор, аз нест ҳасткунанда, ба кор дароваранда. Мо мусулмонон ин офаридгорро, аз нест ҳасткунандаро, ба кор медаровардаро Аллоҳ гуфта меномем. Ин Қуръон ба тарзи илмӣ ҳам каломи Аллоҳ буданашро исбот мекунад. Ҳамчунин Қуръон ба сабаби каломи Аллоҳ будан аз илму фан ҳам боло меистад. Ман барои исбот кардан аз илму фан кӯмак наҷустам, балки барои дуруст будани эътиқодамро исбот кардан аз он чизҳое, ки худи шумо дуруст мешуморед, истифода бурдам. Аз ин маълум мешавад, ки он чизҳои исбот карда истодаҳои шуморо дуруст буданашро Қуръон ба дуруст будани он 1400 сол пеш хабар додааст. Умедворам, ки ба саволатон ҷавоб гуфтам. Раҳмати калон ба шумо.